Канали хонара реклама кардеста дар каналаш. Мега, ҳу, ноҷуда ина бояд бассейн доштам, мега, дар ҳавлӣ чиқирӣ кандага, просто чиқирӣ хок кандага, мега, ина, мега, бо бассейн дошта, мега. Баъд даст хати бо сурати хона мондага, як ҷои дур таная тепада чизи ҳамҷа мондага, ҳу, наоҷа як чиз дигае, мега, бо бамрост ям стрелка карда пеш хонада. Баам хеле чизи интересный. Касе ҳаста, сурати хона равон мекунад, ду хона, се хона, айҷа ман хеле кадом хона шуд? Ҳу, наоша, мега. Баъд хеле хонаш. Ба ман гуфтам, ки кадом канали ҳаста, кадом канали ҳаста? Як хона пусидаги буду, да боз як чиқири хонагӣ ото хона хай ҳама хеле. Баъд пеш хона нишон додум, пеш хона чиқира, хай на, хай на. Ҳамада салому алайкум, бародарои канали Аминҷон Про, саломат бошед. Дастгирӣ ки накарда, мақсад ояндаш ҳамаи чӣ хел пеш меравад, чӣ хел чӣ мешавад, вобастагӣ ай дастгирии шумо мекунад. Мисол, вақте ки ҳамн контент дар шумо маъқул мешавад, ҳаму маъқул шудани худтона бифаҳмонем блогери навда, ки дальше ҳаму бифаҳмон направление. Ма да лайкта кор надорам. Лайк, лайк ҳам ака Исмат мега. Лайк. Лайк ака Исмат. Ба лайк, лайк хати ҳам ака Исмат сар кор дорад. Ман уҷара нав ҷӯша карда будам. Мешти охи, ман усида мештам. Хоб, акаҷон, як маротиба дига ассалому алайкум. Салому алайкум. Ҳамун шахсое ки ҳамун хушҳолие ки ҳам миннатдорие ки акай Исмат кардем, ҳамчунон ба шумо хуш омадед, яъне ки миннатдорем, ки омаден. Хоб, яъне боиси фахри мо аст, боиси хушҳолӣ махсусан ма аст ва ҳамин хонаводае, ки ҳоз мебинед, мақсад шиштагии қатимон, ҳамаи ҳамиан хушҳоланд, ки шумо мода меҳмон шудем. Як бор хеле аждат кардем, бале. Хоб, як маротибаи дига бо хуш омадем, ҳазор маротиба дига хуш омадем. Хоб, акаҷон, ана хай, агар инами бинандагое, ки моро мебинанд, як саломи худатонро мерасонен, хуби хуб. Ҳамада салому алайкум, бародарои канали Аминҷон Про, саломат бошед. Дастгирӣ ки накарда, мақсад ояндаш ҳамаи чӣ хел пеш меравад, чӣ хел чӣ мешавад, вобастагӣ ай дастгирии шумо мекунад. Мисол, вақте ки ҳамн контент дар шумо маъқул мешавад, ҳаму маъқул шудани худтона бифаҳмонем блогери навда, ки дальше ҳаму бифаҳмон направление хушад. Бисёр одама маъқул мешавад видео, лайкш намемонад ё комментарий, ё даже подписаться намекунад. Аслан канал тамошо мекунад, тамошо мекунад, подписаться намекунад. Ҳам хеле кор именно дар блогерҳои нав мешавад. Мисол, тамошобиношон зиёда, подписчикошон камай. Подписаться кунед, ҳам блогер бо рӯҳбаланд мешавад. Шумо дар контенти маъқул бошад, бихоҳед, ки дальше кунад, шумо подписаться ҳатман кунед, лайк монед, комментария нависед, фикри худтона бигӯед. Ӯ бо завқманд шидан мегирад, пеш рафтан мегирад. Ҳам контенти дар кори худтона мегиред, ҳам ин мардак корша метавонад, ки илҳомаш биёв, ҳам корша давом кунад. Так что дастгирӣ кунед, бародаро, саломат бошед. Ташаккури зиёд, ташаккур, дӯстон. Ма да лайкта кор надорам. Лайк, лайк ҳам ака Исмат мега. Лайк. Лайк ака Исмат. Ба лайк, лайк хати ҳам ака Исмат сар кор дорад. Хоб, дӯстон, ман медонам, ки шумо ҳатман акаи Муҳаммад, яъне канали СМ Шарифа тамошо мекунед, медонед. Махсусан ма даним контенте, ки акаи Муҳаммад пеш гирифтагиай, барномаое, ки мекунад, тарзи гапзаниш, умуман чизои интересне, ки мекунад, махсусан ма да писандай, масалан. Хоб, имрӯз яъне ки худо хост, ки мо бо ҳамин бародармон дар як сари дастархон бишинем. Акаҷон, якду саволе, ки мақсад дар фикри мо мегардам, мехоҳем, ки ҳамин савола пешкаши шумо кунем. Шумо розиен, ака? Биё, рафтем. Рафтем. Хуб, акаҷон, хайна, мо ҳам шумора, ҳам акаи Исмата бениҳоят ҳамчун як блогери тоҷик, яъне дар назд, дар мақсад байни мардуми ҷавонои тоҷик шинохтаен. Ирахтон медонен, албат медонен, ки мақсад қатъи ҳамин акаи Исмат чӣ хел шумо шиносидем? Акаи Исмат қатъи, масалан, мо акаи Исмат аввал медонистем, ки рекламаи мошини хонавӣ хе мекард, ки мақсад барномаи худи дигар чиз буд. Байни шумо мақсад масофа хеле дур буд ё ки умуман разный контент буданд. Чӣ хел шид, ки мақсад шумо ба акаи Исмат шиносиден ё ки барномаи акаи Исмат ба шумо маъқул шид ё ки чӣ хел? Якум Пешаш донистан, ира шинохтан, ма каналша донистам, чихе ки як ҷурам гуфт, ки ира би, гуфт, канал хона реклама мекунад, чихе гап мезанад. Ба хай тамошо кардем, ҳамин чи боша, овоз фақат озвучка мекунад, худаш неста. Ҳамин ки канали хонара реклама кардеса, дар каналаш мега, ҳу, ноҷуда ина бояд бассейн дошта, мега, дар ҳавли чиқирӣ кандага, просто чиқирӣ хок кандага, мега, ина, мега, бо бассейн дошта, мега. Баъд даст хати бо сурати хона мондага, як ҷои дур таная тепада чизи ҳамҷа мондага, ҳу, наоҷа як чиз дигае, мега, бо бамрост ям стрелка карда пеш хонада. Баам хеле чизи интересный. Касе ҳаста, хона равон мекунад, ду хона, се хона, айҷа ман хай кадом хона шуда? Ҳу, наоша, мега. Баъд хамеси хонаш короче фуси. Ба ман гуфтам, ки кадом канали ҳаста, кадом канали ҳаста? Як рӯзако як хона пусидаги буду, да боз як чиқири хонагӣ ото хона хай ҳама хеле. Баъд пеш хона нишон додум, пеш хона чиқира, хай на, хай на, қавл тайёра. Гумша. Баъд ман гуфтам, кадоме ҳаста, масалан, несерьёзный да каналаш, чи неста. Хай, баъд тамошо мекардем постепенно. Ба як рӯз як эфир шудем случайно. Ба эфирам хеле прикольный кардагӣ. Бо ҳам барномаи СМ шоу доштем, агар бояд бошад. Дон Жуан Амор фарёд кардагим. Баъд гуфтам, давай, короче, Исмата фарёд мекунем. Баъд через хати як ҷураи общий мо буромадам, ҳам хати ман, ҳам хати шинос. Буромадам, гуфтам, амро даъват кунем, гуфт, майле. Баъд саҳарда барномаро мондим, омадан. И омад, ҳам барнома да гузарондем, ҳам хел рафтем, мисол, баъди чанд барнома дига кардем. Баъд яду кор шуда, фаҳмидем, ки масалан, дига блогерро хати ё ки тараф ягон корҳои, масалан, хеле молиявие, ки нисбати каналаш меравад, намефаҳмад, соз чӣ намекунад. Масалан, бисёр одамо мешавад, ки рекламаша мегиранд, мисол, реклама чанд қадар, мисол, як копейкаш метавон мегирад, хеле ама нафорида пурсидам, ки уже камтар анда чи. Ба гуфтам, хай, хоҳӣ ҳам корборо ман мефаҳмам, та масалан, следить мекунам, чтобы қатимон боша, ҳам кор кунем, ҳам видео кунем, ҳам чӣ кунем, ҳам хеле ҳолатҳо нағалти. Мисол, ягон кас файродш мекунад, ӯ чен, мисол, тамошош мекардан, рекламаш, ки, мисол, ким чанд қадар метавон, ӯра 10 фоизша метанша, намедонад куи мардак. Ҳамин корҳо мозури маъқул. Ба ҳам рекламаш меомад, мегуфтем, на қадар сум тарахас мегирифт, ҳам хел, просто ки ягон кас фреб накунад, ягон кас истифода накунад, гуфта. Баъд ҳам хел кор мо рафтем, баъд проектҳои общий кардем, проектҳои общий дар як канал, баъд канал хел рафтем, охирона уже ҳамин хел, ҳамин хел, охир ҳамин хел уже кор рафтан, ҳам часпидан, уже ҳамкорӣ, дигар рафиқӣ, ҷурагӣ, бародарӣ, мисол, ҳам хел дальше. Бо ҳам дӯст шидем дигар, ина ҳозир бо ҳам якҷо кор мекунен. Ҳамин одам ай чи одам мечаспада, ту, масалан, қатъи одам вақти шинос мешавад, ту далин шиносоид меравӣ ки намерав, вобастаги аён мекунад, ки ӯ чӣ хел одам аст. И одам, мисол, Исмат, ҳоли ҳар кас ҳар фикр мекунад. Як чизаш чие, ки дурӯғ гуфтан, мақсад, ягон одаме хе чӣ кардан, подставить кардан, фреб кардан, ягон чи, хеле чизо неста, друзья неста, открытия метавонӣ, мисол, спокойно доверять кунӣ. Баъди намехоҳа, баъди намехоҳа даксаш, агар ҳам ясм боша, ҳамро мебура, мета, та вақт набоша, мега, ака, неста, неста, ҳамун гапи рост. Фаҳмо, ба ҳамин хел дӯст шидин якҷо. Ба ҳам хеле. Ина имрӯз боис шид, ки мо низ бо шумо ана, яъне ки шиносоӣ пайдо кунем. И ана мақсади деринаи, орзуи деринаи мо буд. Рости гап, ман низ ҳамин каналро кушодан, ба номи худо, ягон ҷои дуруш нестам. Мақсад, пайваста фикр мекунам, ки шояд ман шумо да даъват кунам барои кӯмак кардани канал, шояд шумо ягон нархи гарон бигем, ман натавонам. Барои ҳамон ҳеҷ чизе гуфта наметонистам. Имрӯз ҳар че шид, ки хуб, хайр, хуш омадем. Ҳамин реклама вобастагӣ аён якам подписчика, мисол, ам реклама харам имкон дошта бош, охи гап нест, дастаи намера, тура қапи космос дай, хел ба ҳам бечора натавонад чӣ карда. Ҳозир 8,5 ҳазор дорам, акаҷон, 8,5.